ассалому алайкум, ҳамватони азизи тоҷикистон ва фурӯзамони олам. Барои ҳаматон омади моҳи шарифи Рамазон табрик таҳният гуфта ва барои ҳамаи шумо сабр, таҳаммул, ғайрат, ҷасурӣ ва имони бақувватро дар моҳи шарифи Рамазон аз даргоҳи Аллоҳ таолои яккае ки мо якка мепарастем, аз даргоҳи Аллоҳ таоло талабгор ва дуо мекунем иншоалло ки Аллоҳ таоло ҳамаи моро бисёки сабр, таҳаммул зиёд гардонад ва дар моҳи шарифи Рамазон худованд имони моро бақувват гардонад. дар зикрҳо тиловати Қуръон зиёд карда бошем ва зикри худованд зиёд карда бошем ва шабҳои Рамазонро касе ки мисол ки метавонад ба таҳаҷҷуд, тиловати Қуръон ва бо ёди Аллоҳ таоло худованд қувватият гузаронем ва моҳи шарифи Рамазон рӯзона гишна ташна дар ин гишнагӣ ташнагии худованд ба мо сабр насиб гардонад ва ине ки моҳи шарифи Рамазонро бо чӣ мегӯянд хурсандӣ бояд пешвоз гирем. Бо зиқини баъзе инсонҳо ҳастанд ки пеш аз рӯза гирифтан ана моҳи шарифи Рамазон омад бо гишна мешавем, бо ташна мешавем, аз сар то бегарӣ чӣ намехӯрем. Не, бояд ба хурсандӣ бояд пешвоз бигирем моҳи шарифи Рамазон ки хурсанд ки пешвоз гирифтем, хурсанд онро ба охир мерасонем. бояд ки шод бошем ки моҳи шарифи Рамазон омаду ва мо бо моҳи шарифи Рамазон дохил шудем. Барое ки моҳи шарифи Рамазон рукни аз рукнҳои ислом аст ку. намоз асту, рӯза асту, мисол пеш аз намоз калимаи шаҳодат, намозу рӯза асту, баъд ҳаҷ аст, закот асту, ҳаҷ аст. яъне ки бо хурсандӣ бояд пешвоз гирем ва бо хурсандӣ онро мисол ки паси сар кунем, як моҳ рӯза гирем ва бо хурсандӣ онро бояд гусл кунем ва бо шодмонӣ ва бо худованд рӯзу ниёз гуфтан ва Аллоҳ таоло имонҳои моро дар моҳи шарифи Рамазон қувват бидиҳад ки то ин ки захира дошта бошем ба то рамазони дигар. мо дар моҳи шарифи Рамазон мо захира карда метавонем бо ёрии чӣ мегӯянд тиловати Қуръон, зикри худованд, шабзиндадориҳо. бо одам ҳаст ки эътикоф мешинанд дар масҷид мардҳо, мисол ки бо ҳамин чизҳое ки ибодатҳои иловагӣ ки мо мекунем дар моҳи шарифи Рамазон метавонем ки захира кунем имон. Захира маънои чиё? Мақсади гап ин ки имонро бақувват кунем ва барои оянда мо бақувват мешавем дар моҳи шарифи Рамазон иншоалло. Кунем, иҷро кунем корҳоро. Бале, накунем ҳичи, фақат ӯ гишнагӣ, ташнагии сар то бегар гишнаем бо шаб мехӯрем гӯ. Ибодат кардан ин рӯҳи моро бақувват мекунад. дар моҳи шарифи Рамазон рӯҳи мо бақувват мешавад вақте ки ибодати зиёд мекунем, тиловати Қуръон мекунем, мисол таҳаҷҷуд шабҳо мехезем мехонем, баъд намози иловагӣ. барое ки моҳи бузург аст, моҳи бобаракат аст моҳи шарифи Рамазон. бале, дар моҳи шарифи Рамазон иншоалло ки барнома мекунам ва барои шумо дар бораи фазилатҳои моҳи шарифи Рамазон бохабар медиҳам, дар бораи моҳи шарифи Рамазон чӣ гуна моҳ асту дар ин моҳ чӣ корҳо бояд мо кунем дар даруни моҳ. Иншоалло бо барнома видео карда ба шумо дар интернет мегузорем иншоалло. фақат шуморо ба омадани моҳи шарифи Рамазон хостам табрик кунам ва ҳамаи шуморо қуввати имон Аллоҳ таоло имонҳои бақувват ба мо насиб гардонад, то ин ки моҳи шарифи Рамазон аз аввалаш то охираш мисол ки рӯза дошта бошем иншоалло. ва худованд Аллоҳ таоло моро аз гуноҳҳое ки пеш аз Рамазон касе карда бошаду касе ки мисол ки мехоҳад ки аз гуноҳ худашро дур кунад, дур карда бошем ки пас ба он худованд моро лоиқ гардонад ки пас аз Рамазон ҳам инсоное ки аз гуноҳ даст мекашанд дигар ба он гуноҳ барнагарданд. ба худованд бояд аҳд бандем ки бандем одамое ки гуноҳкоранд ки мо ба гуноҳ барнамегардем. Бояд гӯям вақте ки Рамазон ки омад бояд худованд қатъи мисол ки роз ниёз кунанд ва худованд талаб кунанд ки худовандо гуноҳҳое ки мо пеш аз Рамазон карда будем пас аз Рамазон худованд амро аз мо дур бигардон. барое ки дар моҳи шарифи Рамазон вақте ки мо намоз мехонем, ибодат мекунем, рӯза мегирем, имони мо бақувват мешавад. барое ки моҳи шарифи Рамазон барои чӣ моҳи муборак мегӯем? моҳи муборак аст, моҳи пур аз раҳмату пур аз мағфирату пур аз чӣ мегӯянд меҳрубониҳои Аллоҳ таолост. ҳоло дар бораи моҳи шарифи Рамазон ман барнома карда бо ҳадисҳо, оятҳоро барои шумо пешниҳод мекунам ки чӣ гуна моҳ аст, барои мо чӣ чизҳое метиҳад моҳи шарифи Рамазон ки инсон худаш намедонад. лекин Аллоҳ таоло бо воситаи оятҳои Қуръон, бо воситаи пайғамбар салам ба мо хабар додааст ки моҳи шарифи Рамазон чӣ гуна моҳ аст ва мо чӣ чиҳоро иншоалло ки насиб мешем, ба он шарте ки дар моҳи шарифи Рамазон мо агар меҳнат кунем, мегӯянд ки меҳнат кардӣ роҳат мебинем, гишнагӣ мекашем, ташнагӣ мекашем, ибодат мекунем. Пас аз Рамазон
роҳат мекунем. Даруни мо роҳат мекунад, солим мешем, чанд узвҳои мо шифо меёбад ба воситаи рӯза гирифтан. Тасаввур мекунед, ки мошина дар як сол як бор таъмир мекунам, кам хастае. юзи инсонам як бор бо моҳи шарифи рамазон даруни мо таъмир карда мешавад бо ёрии Аллоҳ таоло, бо раҳмати Аллоҳ таоло тоза карда мешавад даруни мо ва тобат карда мешавад бо ёрии рӯза гирифтан. моҳи шарифи рамазон бар ҳамаи мусалмонҳои рӯи олам табрик муборакбод бошад ва сиҳат саломат хонабод сарбаланд бошед ва лайк, подписаться ва подписаться фаромӯш накунед. Миnnatдорам аз шумо.